Очаҷон, очая шахсияте ки фарзанд аю ҳаёт қарз дорад. Барои ҳамин гарени хишро нигоҳ кунед очаҷон. Ба мисли тимор дар қафаси сина нигоҳ кунед. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи очаҷоно. дуо мекунам ки ҳамеша дар бармон зиндаву солиму сарбаланд бошанд. Худованд нигаҳбон. ҳамаи очаҷонора, баъдан апаву хоҳарора, баъдан очаи гилёра табрику муборакбод мегум. мехоҳам ки ҳамеша хонаободу зинда бошанд. Очаҷон, дар ҳар як гоҳат сабаб инами маям. дар ҳамин дунё хиёле мекунам дута ишқ дорам дар дилам. яке ишқи илоҳӣ ва дигаре ишқи модар. Это не человек! Это же ангел! A few moments later. очаетера бори дигар шпили-вили вес мардами Тоҷикистон зота агар рӯи очаша сиёҳ мекуна. И очамарда меқапан хоҳарта шпили-вили мекунан. фаҳмиди очамарда? Конечно, хоҳарта бори дигар шпили-вили мекунан очамарда. шпили-вили мекунам очамарда. ман хоҳарта шпили-вили мекунем. барое ки шпили-вили мекунам семьяша. Кто ты, воин? Ман приколистам дар интернету ҳастӣ, адалбаю. Ама теҷака.